тамошобинон ва шунавандагони канали ТВ-Симо дар шабакаи ҷаҳонии YouTube, ба диққати шумо мерасонем ки бо сабаби пеш омадани зарурият мо як канали дигаре бо номи Садо ва Симо дар шабакаи ҷаҳонии YouTube таъсис додем. дар ин канал бо обуна шудан шумо имкон пайдо мекунед ки ҳамарӯза хабару иттилоъҳои тоза, гузоришу мусоҳибаҳо, барномаҳои ҷолиб аз ҷумлаи хабари рӯз аз дохил ва хориҷи кишвар, барномаи фарҳангиву маърифатии моҳи муборак бахшида ба моҳи рамазон, барномаи дунёи рангин баҳри кӯдакону наврасон, сабти видеоии ҷашни наврӯз дар шаҳру деҳоти Панҷакент, барномаи табрикотиву дархостии чамани орзу вобаста ба дархостҳои шумо, сабти наворҳои мусобиқаи бузкашӣ аз солҳои пешин то имрӯз, панду андарс аз васият ва ё насиҳати бузургон, ҳамонанди ин дигар маводҳои ҷолибро ҳамарӯза мо баҳри шумо дар канали Садо ва Симо нашр ва пахш менамоем. ба канали Садо ва Симо обуна шавед ва баъд аз обуна шудан пахши зангулача, гузоштани лайкҳоро дар зери видео ва навиштани назару андешаҳои худро атрофи маводҳои нашрии мо дар комментҳо фаромӯш накунед. шунавандагон ва бинандагони канали мо, ба диққати шумо мерасонем ки 91% он нафароне ки аз барномаҳои пахшнамудаи мо боздид мекунанд, нафароне мебошанд ки ба канали мо обуна нашуданд. танҳо 9% он нафароне ки барномаҳои моро пайгирӣ менамоянд, ба канали мо обуна шуданд. бадин хотир ба диққати шумо мерасонем ки барои мусоидат кардан ба пешрафти фаъолияти мо, барои беҳбудии пахши барномаҳо ва маводҳои нашрии мо аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоем ба канали мо обуна шавед ва пахши зангулачаро фаромӯш накунед. баъд аз он ки ин корро кардед, аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоем дар зери видео гузоштани лайкҳо ва навиштани комментҳоро низ дар хотир дошта бошед. агарчи ин хоҳиши моро иҷро кардед, пас беҳтарин дастгириро дар ҳаққи Садо ва Симо кардаед. мақсади мо танҳо шодиву нишоти шумост. пас дар навбати худ шумо бо мо ҳамроҳ шавед. боқӣ ҳарчи бар дӯши мост барои хушҳолии шумо дариғ нахоҳем дошт. Садо ва Симо ҳамдам ва ҳамнафаси шумост.